ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азизу меҳрубон, хуш омадед ҳама каса ба канали оилавии мо. пеш аз шурӯъ кардани влог ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам ва пеш аз шурӯъ кардани влог командаи беҳтарини хидмат ба рӯзи 1 каталог табрик мекунам. каталоги мо нав сар шуда. дӯстони азизу меҳрубон, кадомед мехоҳед кор кардан, дар номи рӯи болои экран буда бинависед. розигириши хидмат мондум. дар ҳамин як каталог шумо метавонед ки соҳиби ангуштарини тилло шавед. агар нахоҳед кор кардан, метавонед ки маҳсулотҳои дар рӯи экран бударо ба нархҳои дастрасе ки навиштааст шумо метавонед харидорӣ намоед. дӯстони азизу меҳрубон, кори беҳтаринай. ҳатман ки бинависед, пушаймон намешавед. дар хона мешинед, дар назди фарзандакотон, дар ҷои гарм метавонед ки маблағҳои калон ба даст оред. ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон, умедворам ки ҳар яки шумо сеҳат ҳастед, саломат ҳастед. мо шукронаи Аллоҳ созим хубем. дӯстони азизу меҳрубон, ма хӯроки фирмимона ба инаи шакл тайёр кардам. ма дар интернет медидум, бениҳоят мада маъқул буд ки амхали ҷугорӣ кардем. мардак ҷугорӣ овардагӣ буд. яташа гуфтум биёам хел кунем. бениҳоят бамаза шидай. якта картошкаша чашидам, камтарак гӯштша чашидам, якта дута ҷугориро чашидам. иро чӣ хел кардам дӯстони азизу меҳрубон. ранги ҳаваю просто ида камтарак қаймоқа мардараш кардам. қаймоқ овардагӣ буд мардак, дута охали 200 грамма. дар хона фақат мо мехӯрам завтракда, тамом кӯдаконо мехӯранд. яташ мондагӣ буд, ҳавая омехта кардам катиш. бениҳоят сочнӣ ба маззаи хушромадай. ҳатман тайёр кунед. ичишам пухтай, ҷугориам хушро пухтай, гӯшто бениҳоят мулоима кардем. мулоими хушро кем хел мекунӣ, ҷудо шидестай. неш бо устуғун дора, ҷудо мешава. намехел дӯстони азизу меҳрубон, ҳатман тайёр кунед. баъд дӯстони азизу меҳрубон, оз меҷия чи дигам тайёр кардагим, нехели салат. оз мегирам нишон метиҳам тона. баъд каданшам нишон метиҳам. ҳозир и тайёр шай мегирем нишон метиҳам, баъд каданшам нишон метиҳам ки чӣ хел кардам. и сеюм суткаша михали истодагӣ тайёр шуда яко. иқа гирифтам дар фареза додам. фареза бениҳоят амхали салониро нағз мебинам, михали мариноват кардагира. ман худмам нағз мебинам. хай шавармам моради домохта шуда, аввалона мехӯрдам, бисёр мехӯрам, барои ба ваям омохта шуда нағз мебинам. ҳозир мегирем, фареза мечаша, шумо бубинед, баҳо битиед. баъд якҷоя тайёр мекунем. ҳатман ки бадии дар ҳамин давоми видео тайёр мекунем. идаф боша ба сведной капуст, ба гулкарам. гулкарама медозем. аввало меовард мардаки хеле сатил шуда, гулкарам доштак. ма гулкарам наёфтам в магазин, амн чизо ёфтагима кадом. дӯстони азизу меҳрубон, инами хел тайёр кардагиам бениҳоят ба маззае. кадоме ки нағз мебинад бодринги салонира, капусти салонира, баъд инаё ҳамаш як маззаро мегиранд. бениҳоят ба мазза мешаванд. бодринг хай ба мазза мешаву, лекин бисёртар капуст, кати сиёклаш, кати савзиш, не савзиам дора. савзиш, бадан. и барои хумонай дӯстони азиз, бо нагед ба даст гирифти перчатки надошти, ба ложка мегирифти. барои хумонай. ҳамин чизе ки ман тайёр мекунам, ҳатман ки ман перчатки намекашам ку барои фарзандои хума, барои кӯдакома, барои оилама ҳамин хел тайёр мекунам. и перчатки бениҳоят ба маззаи. ҳозир фариза гуфт ман намечашам, элиф мечаша. ку бучаш чуҷам. ине майдатарша бигӣ. мазза ё ба мазза? ба мазза. ҳам хрустяша, ҳам ба мазза. ҳатман тайёр кунед. ҳатман озима тайёр карданша дар давомаш мемонам. ҳатман ҳамихел тайёр кунед, пушаймон намешавед. дӯстони азизу меҳрубон, чӣ хеле ки гуфтам салата нишон метиҳам. инаи рӯз ҳама маҳсулотомонро тайёр кардем. барои тайёр кардани салат ба мо асосан лозим аст фареза, чтобы она помогла, да? баъд свёкла, лаблабуи сурх, капуста, брокколи, свиной капуста, гулкарам,
карам, чеснок, укроп, метавонед Сабзи. петрушка, метавонед укроби сахтак андозед. Баъд сабзӣ, И вода, и уксус, и оби халиб. ҷӯшомадагӣ, хунукшидагӣ, уксус, баъд марзкои сол. Ман марзкои сол ки юдаф накардагӣ будум, лекин асосан бояд амхел медохтим, магазин рафтум, ёфтум, гирифтум. Ба обични намакам букунед мешавад. Ин намакай. Кадоме ки нафаҳмед, ин намакай. Дар аввал чӣ кор мекунем? Дар аввал мо инами маҳсулотора майдатар мекунем, майдатар реза мекунем, ёро реза мекунем. Ҳозир чӣ хел реза мекунем? Бо якта нишон дода мегирум реза када. Инами хеле контейнер дорем. Ида тайёр кардагӣ будум дӯстони азиз. Тамом шид. Тамом шид, ай нав мекунем. Беҳад ба маззаи хонагиҳои оилаи мо беҳад дӯст медоранд. Анаку якум инаиро реза мекунем, дар тагиш хеле мечинем. Ҳамаша қабат ба қабат. Инам хеле лаблабуро реза кардем. Намак намекунем. Намака дар об мендозем, баъд дар болошон мерезем. Анаку ай болои и якдута чеснок мепартоем. Чесноке ки партофтем ба гулкарам мепартоем бо. Инами хеле мондем. Укроби ма дуруст шидагӣ, камтарак зард шида. На. Чеснок реза кардем. Гулкарамам инами хеле майда реза кардем. Анаку карама худша реза мекунем. Удаф карамош бисёр буд, гулкарам надошт. Гулкарамош бениҳоят ба мазза мешавад. Карам амиқа доштам. Дӯстони азизу меҳрубон, инами хел капуста мондем, бо гулкарам мондем, бо сивёкла мондем. Анаку ин намакмон ҳӯй кардем, намакмон хеле овда медозем, дар 1 литр 2 қошиқи калон мендозем инами хеле. Баъдан дар болои мерезем. Анаку дӯстони азиз, оста ова дар уҷа мерезем. Ай болош. Инҷо Фариза маду ёрдам касай. Духтари Зурайда бениҳоят. Бояд ҳами хел кунем ки ҳамаш бипӯшона. И омон камай. Ҳозир қайдигам об мегирам, бо ҳам хеле намак меандозам, баъд мерезам. Анаку дӯстони азизу меҳрубон, чӣ кор мекунем? Ина овшама рехтам. Овш хунукай. Камтарак 1 қошиқ, 1 қошиқам хеле калон уксус мерезам ша. Баъд рӯшо маҳкам карда мемонем. Инам хеле кришкаша мепӯшонем, бигем якта лаганча мепӯшонем барои дам бухӯра. Баъд кришкаша мемонем. Метавонед ки кришкаша намонед. Баъд болош ягон чизи вазбинака мемонем. Нигоҳ кунед. Овош боло мешавад. Сахт накун ки мереза. Инами хеле бо ёхчон об мешкӯянд, овош дига мешавад. Тичени 3 суткада тайёр мешавад. Инами хеле. Акоиро 3 сутка ждат мекунем. Ҳоли бои поёнтар мешавад. Вақте ки ва ё мариноват шидан гирифт, поён шидан мегира. Инам хеле дӯстони азиз, ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. дӯстони азизу меҳрубон, дар ҳамин ҷо бошад влога ба поён мерасонам. То влог оянда дар паноҳи худо бошед. Худованд нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад ва ҳатман ки фаромӯш накунед. Дар номерои болои экран буда бинависед. Корам меомӯзем. омӯзонидан бепул, регистратсия бепул. Хайр дӯстони азиз.